салом салом дӯстон, дер боз аст ки чунон рӯбарӯ бо хӯрдан набудем ва ана он рӯз фаро расид ва имрӯз мехоҳем андак оиди антивирусҳо сухан кунем, чун дар баъзе комментҳо навишта буданд ки ҳаст антивирусҳои ройгон ва ҳастанд антивирусҳои пулакӣ ва ройгон, яъне антивирусҳои пулакӣ, антивирусҳои ройгон, кадоми онро интихоб кунем ва оё ҳаст байни онҳо фарқ ва нархи антивирус имрӯз дар Тоҷикистон тахмин чанд аст? Биёед ҳамаи онро нуқта ба нуқта дида мебароем. Инак лайк гузоштем, комментарий ва рафтем дӯстон. инак худи антивирус чист? Антивирус яъне ин барномаест зиддивирусӣ махсус барои ошкор кардани вирусҳои компютерӣ, инчунин барномаҳои номатлуб ва барқарорсозии файлҳои аз ин гуна барномаҳо сироятшуда. Албатта пешгирии сироят барои оянда. Умуман аввалин антивирусҳо дар охири солҳои 1980 пайдо шуданд. Яке аз гӯем антивирусҳои аввалин пайдо шуда ин замимаҳои антивир, доктор Тулкин антивирус Соломон ки соли 88 сохта шуда буданд ва антивируси Symantec барои Macintosh буд. Антивирус ба дастгоҳҳои дорои системаи оператсионӣ ҳамчун барнома асбобҳои нармафзор кор карда мешавад ва воридшавии коди зароварро ба системаи файлӣ аз берун ошкор мекунад ва сипас файлҳои тағйирёфтаро блок мекунад. Функсия ва имкониятҳои антивирус аз бехатарии техникӣ ба он вобаста аст. Аз ин рӯ эътимоднокии муҳофизати таҷҳизот бештар аз интихоби маҳсулоти муассиртарин вобаста аст. Инак биёед антивируси ройгон ё худ бепул ва пулакӣ интихоб мекунем, рафтем. Хуб, анакнун биёед ба яке аз сомонаҳо ворид мешавем, барои мисол Екаталог, ва ана онҷо мебинем ки нархи антивирусҳо барои мисол антивируси доктор Веб 1060 рубли русӣ. Инчунин доктор Веб метавонад 1407 рубли русӣ бошад. Лекин инро мо бояд ба қайд гирем ки антивирусҳо метавонанд чун ба як компютер, инчунин ба 2 компютер, 3 компютер, 5 ва компютерҳои гурӯҳӣ, барои мисол барои 5 компютер 4350 харидорӣ шаванд. Инак доктори антивируси яъне антивируси доктор Веб ESET-32. хуб, мо бисёр дар ҷойҳои мо аз ESET-32 истифода мебаранд. Инчунин ҳаст антивирусҳои Касперский, барои мисол ки ин низ нархи, чун мебинед нархи антивирусҳо ба ҳам наздик ҳастанд, яъне ана гӯем 2 антивирус, хуб дарозкунии он барои 1 сол 1250 рубл барои 2 компютер. Яъне вақте мо антивирусро мегирем, мо онро бояд гӯем литсензияшро харидорӣ кунем, яъне худи антивирусро мо ройгон мегирем, лекин литсензияшро ба пул мехарем ва литсензияи он метавонад гӯем ба 1 сол гирифта шавад. Хуб, биёед акнун мегузарем ба рейтинги антивирусҳо. Хуб, антивирусҳо гӯем ройгон, хуб антивирусҳои ройгон ҳастанд, инчунин антивирусҳое ки гӯем бепул гирифта мешаванд ва албатта онҳо назар ба антивирусҳои пулакӣ муҳофизаташон
андак паст аст. ин албатта аз худи истифодабаранда низ вобаста аст ва ногуфта намонад ки худи он виндовсе ки мо кор мекунем, яъне худи виндовси мо низ антивирус дорад. Windows 7, Windows 10, 11 онҳо низ дар даруни худ гӯем антивирус доранд, яъне бранд маузер ки қисми хатарро ба худ мегиранд. Инак Avira Free, Avast Free, EsetNote32, Kaspersky Free, яъне ин антивирусҳо қисми ройгон низ ҳам доранд. Хуб, антивирусҳо бисёранд ва савол мешавад ки оро мо антивирусро метавонем дар Тоҷикистон харидорӣ намуда бошем. Албатта, барои мисол медорем ба сомонаи EsetNote32. Инҷа нависта шудааст купить у партнёра, выбрать город ва инҷо ҳаст шаҳри Душанбе. Хуб, шаҳри Душанбе ва тариқи ссилка метавонем ба ана ин мағозаҳо гузашта бошем ва чун мегузарем ба ин мағозаҳо мо дар аст мебинем ки инҷо ҳастанд антивирусҳо ва ҳам барномаҳои гӯем литсензиониро аз интернет мо низ харидорӣ карда метавонем. Тахмин гӯем 150-200 сомон меистад подпискаи солонаи гӯем антивирус. Шумо аз кадом антивирус истифода мебаред? Нависед. Ногуфта намонад ки ман рӯзҳои охир гузаштам ба антивируси Ройгон. Ман антивируси Ройгон истифода мекунам, яъне ин Avast мебошад антивирус. Ин маъни он надорад ки ман онро тарғиб карда истодам, чун ман қаблан истифода мебурдам аз Note32 ва пеш аз он истифода мебурдам аз Kaspersky. инак худи антивирус чист? Антивирус яъне ин барномаест зидди вирусӣ махсус барои ошкор кардани вирусҳои компютерӣ, инчунин барномаҳои номатлуб ва барқарорсозии файлҳои аз ин гуна барномаҳо сироятшуда. Албатта пешгирии сироят барои оянда. Умуман аввалин антивирусҳо дар охири солҳои 1980 пайдо шуданд. Яке аз гӯем антивирусҳои аввалин пайдо шуда ин замимаҳои антивир доктор Тулкин антивирус Соломон ки соли 88 сохта шуда буданд ва антивируси Symantec барои Macintosh буд. Антивирус ба дастгоҳҳои дорои системаи оператсионӣ ҳамчун барнома асбобҳои нармафзор кор карда мешавад ва воридшавии коди зароварро ба системаи файлӣ аз берун ошкор мекунад ва сипас файлҳои тағйирёфтаро блок мекунад. Функсия ва имкониятҳои антивирус аз бехатарии техникӣ ва он вобаста аст. Аз ин рӯ эътимоднокии муҳофизати таҷҳизот бештар аз интихоби маҳсулоти муассиртарин вобаста аст. Инак биёед антивируси Ройгон ё худ бепул ва пулакӣ интихоб мекунем, рафтем. Хуб, анакнун биёед ба яке аз сомонаҳо ворид мешавем, барои мисол Екаталог ва ана онҷо мебинем ки нархи антивирусҳо барои мисол антивируси доктор Веб 1060 рубли русӣ. Инчунин доктор Веб метавонад 1407 рубли русӣ бошад. Лекин инро мо бояд ба қайд гирем ки антивирусҳо метавонанд чун ба як компютер, инчунин ба 2 компютер, 3 компютер, 5 ва компютерҳои гурӯҳӣ, барои мисол барои 5 компютер 4350 харидорӣ шаванд. Инак доктори антивируси яъне антивируси доктор Веб, EsetNote32. хуб, мо бисёр дар ҷойҳои мо аз EsetNote32 истифода мебаранд. Инчунин ҳаст антивирусҳои Kaspersky, барои мисол ки ин низ нархи чун мебинед, нархи антивирусҳо ба ҳам наздик ҳастанд, яъне ана гӯем ду антивирус. хуб,
дарозкунии он барои 1 сол 1250 рубл барои 2 компютер. Яъне вақте мо антивирусро мегирем, мо онро бояд гӯем литсензияшро харидорӣ кунем. Яъне худи антивирусро мо ройгон мегирем, лекин литсензияшро ба пул мехирем ва литсензияи он метавонад гӯем ба 1 сол гирифта шавад. хуб, биёед акнун мегузарем ба рейтинги антивирусҳо. хуб, антивирусҳо гӯем ройгон. хуб, антивирусҳои ройгон ҳастанд, инчунин антивирусҳое ки гӯем бепул гирифта мешаванд ва албатта онҳо назар ба антивирусҳои пулакӣ муҳофизаташон андак паст аст. Ин албатта аз худи истифодабаранда низ вобаста аст ва ногуфта намонад ки худи он виндовсе ки мо кор мекунем, яъне худи виндовси мо низ антивирус дорад. Windows 7, Windows 10, 11 онҳо низ дар даруни худ гӯем антивирус доранд, яъне брандмаузер ки қисми хатарро ба худ мегиранд. Инак Avira Free, Avast Free, ESET-NodeSidu, Kaspersky Free, яъне ин антивирусҳо қисми ройгон низ ҳам доранд. хуб, антивирусҳо бисёранд. хуб, антивирусҳо бисёранд ва савол мешавад ки оро мо антивирусро метавонем дар Тоҷикистон харидорӣ намуда бошем. Албатта, барои мисол медорем ба сомонаи ESET-NodeSidu. инҷа нависта шудааст купить у партнёра, выбрать город ва инҷо ҳаст шаҳри Душанбе. хуб, шаҳри Душанбе ва тариқи ссилка метавонем ба ана ин мағозаҳо гузашта бошем ва чун мегузарем ба ин мағозаҳо мо дар аст мебинем ки инҷо ҳастанд антивирусҳо ва ҳам барномаҳои гӯем литсензиониро аз интернет мо низ харидорӣ карда метавонем. Тахмин гӯем 150-200 сомон меистад подпискаи солонаи гӯем антивирус. шумо аз кадом антивирус истифода мебаред? Нависед. ногуфта намонад ки ман рӯзҳои охир гузаштам ба антивируси ройгон. ман антивируси ройгон истифода мекунам, яъне ин Avast мебошад антивирус. ин маъни он надорад ки ман онро тарғиб карда истодам, чун ман қаблан истифода мебурдам аз NodeSidu ва пеш аз он истифода мебурдам аз Kaspersky. антивируси худро нависед, дар шарҳҳо шояд боз мавзӯъҳои нав шумо ҷуста бошед. ҳатман бо ҳам дида мебароем дӯстон. инак барори кор саломат бошед, худатон ва компютератонро эҳтиёт кунед. хайр.